это должны денег. 24 тысячи. Ну, у меня не было регистрации. У нас есть, говорит, ваша фотография. Какая? Селфи с паспортом. Селфи с паспортом я отправлял единственное. Қариб 2 сол аст ки баъзе бачаҳои тоҷик даводав доранд бо ҳамин мушкилиҳо, вале ягон натиҷа нест. Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Рохнамо ҳастед, бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. оё медонед ҳамин як расми паспорти шумо басанда аст ки аз номи шумо рассрочка гиранд аз интернет магазинҳо, телевизор, мебел, телефон, хулоса лубой чи метавонанд ки рассрочка гиранду пулашро бошад шумо супоред. инчунин метавонанд аз номи шумо компания кушоянд ки миллион қарздор мешавад, вале налог бошад через суд мебиёяд аз гиребони шумо медорад то ин ки пулашро шумо супоред. инчунин метавонанд аз номи шумо ба хориҷа баъзе чизҳои ғайриқонуниро фурӯшанд ё ин ки қабул кунанд ки пулис бошад дари хонаи шуморо мекӯбад ва аз гиребони шумо медорад ки барои ин шумо бояд ҷавоб гӯед. рости гап, чунин балоҳоро ҳатто ман ба сари душмани худам намехоҳам, вале ба ҳар ҳол видеои моро то охир тамошо кунед, чунки аз чунин балоҳо эмин бошед. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед, моро бошад то охир ҳамроҳӣ кунед. пас аз як тавсияи кӯтоҳ ҳамашро ба шумо мефаҳмонам. касоне ки телефонҳои арзон ва беҳтаринро харидаанд, ба шумо сайти alabum.com-ро тавсия медиҳам ки дастсафкаи телефонҳо ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар Русия бепул аст. дар дохили Москва ба тамоми стансияи метроҳо курьерҳо мебаранд. ба дигар шаҳру посёлкаи Федератсияи Россия низ тариқи почта равон мекунем. инчунин касоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон ба оилаҳои худ, ба фарзандон, ба падару модар, ба донишҷӯён телефон равон кунанд, аз ҳамин ҷо ба шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб ва Панҷакен бепул телефонҳо дастрас мегардад. инчунин ба Тоҷикистон низ оптум равон карда истодаем ки дар ин ҷо қариб ҳама намуди кнопшни ё бисёре аз смартфонҳо дастсафкаи оптум ҳам ба Тоҷикистон бепул аст. касоне ки телефон харидаанд, марҳамат муроҷиат кунед. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали видео қайд кардам, яъне як расми паспорти шумо метавонад ки ба сари шумо якчанд балоҳо биёрад. акнун ин ҷо саволе ба миён меояд ки ҳамин расми паспорти шумо чӣ гуна дар интернет меғалтад? барои чӣ шумо ҳамин расмро гирифта дар интернет мегузоред? хулоса масалан якчанд компанияҳо ҳастанд ки шуморо намегӯянд ки паспортро гирифта офиси мо биё, мо туро ягонче регистратсия кунем. ҳоло замони муосир аст, мегӯянд ки аз хонат истода бо паспортро мекушоӣ, як селфи мекунӣ, мо бинем ки дар ҳақиқат худат ҳастӣ, ба ҷои ту ягон каси дигар нест. ҳаминро ба мо равон мекунӣ, мо бошем ба ту масалан каршеринг, машинҳои аренда. Письмо счастья на 24 тысячи, тоже от Делимобиля. Теперь я звоню в компанию Делимобиль, на что мне отвечают: да, вы у нас есть в системе, и вы нам должны денег. Вот, а я им говорю: вы понимаете, я у вас не регистрировался, у меня не было регистрации. У нас есть, говорит, ваша фотография. Какая? Селфи с паспортом. Кому ты отправлял свое селфи с паспортом? Селфи с паспортом я отправлял единственному таксопарку. База, да, каким-то нерадивым манагером слилась куда-то за денежку, походу. У нас есть вы, у нас есть ваш долг. Вы нам должны, а не кто-то. Это мы не будем разбираться. Разбирайтесь сами. ҳамин хел регистратсия мекунанд ё ин ки бисёртар электронни кашлокҳо, масалан вебмани, пионер ё ин ки киви кашлок, хулоса ба ҳамин монанд компанияҳо, инҳо шуморо ваъда мекунанд ки яъне маълумотҳои шахсии шуморо мо дар ягон ҷо паҳн намекунем, яъне ин дар архиви мо махфӣ меистад, вале дар ин ҷо вузлон гуфтани гап ҳаст. ва инчунин якчанд роҳҳои дигар низ вуҷуд дорад. метавонанд ки ин компанияро вузлон кунанд. аллакай дар интернет агар хонед таърихи якчанд то компанияи яъне боқувватро вузламат карданд, аз ҷумлаи фейсбукро ҳам вузламат кардага ҳастанд, инстаграмро ҳам, ё ин ки масалан ҳамин компанияе ки ҳозир гуфтам, ин компанияҳоро низ. боз роҳи дигаре ҳаст ки баъзан коргорӣ аз ин компанияҳо пеш аз волид шуданашон метавонанд ки ҳамин баъза даниро ба ягон кас ба пули калон фурӯшанд, ё ин ки тариқи ягон коргар пули калон дода ҳамин баъза даниро мегиранд ва ҳамин тавр расми паспорти шумо дар дасти фиребгарон меғалтад.
ва чӣ хеле ки гуфтам барои шумо як дарди сар мешавад ин. хуб биёед дӯстон аз расрочка оғоз мекунем. чӣ хеле ки шумо медонед ҳоло аксарияти интернет-магазинҳо тариқи онлайн метавонанд ки расрочкаро оформит кунанд. баъдан курьер ҳамон маҳсулоти лозимиро бурда медиҳад. вақте ки расми паспорт шумо дар дасти машини ғалтед, онҳо мегиранд аз номи шумо расрочка оформит мекунанд ва маҳсулоти лозимиро мегиранд. масалан дар моҳи якум пул намесупоранд, дар моҳи дуюм пул намесупоранд. вақте интернет-магазин ба ҳамон номере ки регистратсия шуд занг мезанад, шояд номер хомӯш аст. баъдан пас аз 2-3 моҳ метавонанд онҳо ба суд муроҷиат кунанд. суд бошад ба регистратсияи шумо якчанд мактуб равон мекунад. шояд ки шумо дар он ҷо нестед ва пас аз якчанд мактубҳои беҷавоби суд шуморо запрет мемояд, яъне шуморо аз ҳудуди россия баромаданро манъ мекунад. вақте ки шумо пас аз чанд моҳ билет мегиред аэропорт меред, вақте шуморо ба самолёт дохил шудан намемонанд, мегӯянд ки суд шуморо запрет мондагӣ. шумо пас аз кофткоби зиёд меред, судро меёбед, мефаҳмед ки аз кадом як интернет-магазин дар номи шумо расрочка аст. шояд дар номи шумо диван гирифта бошанду каси дигар бо занаш хоб бошад, вале шумо бояд пулро платит кунед. агар шумо ягон адвокати хуб ёведу инро доказат карда тонед, хуб аст. агар ки наёфтед, пули проценту ҳама инро шумо месупоред, баъдан шуморо запретатонро мекушоянд ва шумо метавонед ки аз ҳудуди россия бароед. дӯстон азиз, вале шумо ин корро карда наметавонед, яъне паспорти дигар касо гирифта дар номи ӯ расрочка карда наметавонед, вале онҳо метавонанд, чунки онҳо шиносои худро ҳам дар ҳамон интернет-магазинҳо доранд, ба онҳо кам долия медиҳанд. вақте ки онҳо кадом документҳоро ки равон мекунанд, шиносои онҳо гирифта онро печат зада, яъне қоидавӣ карда адобрид мекунад аниқтараш ва ин расрочка оформит мешавад. барои ҳамин шумо ҳеҷгоҳ кӯшиши ин корҳоро карданро кунед ки ин хеле хатарнок аст. хуб мегузарем ба қисми кушодани ИП-ОО аз номи паспорти шумо, яъне аниқтараш компания. баъзе ҳаромхӯрҳое ҳастанд ки онҳо пулҳои ғайриқонунӣ кор мекунанд ва инро мехоҳанд ки ба хориҷа бароранд. онҳо намехоҳанд ки инро офисиална равон кунанд ё ин ки тариқи ягон банк комиссия супорида равон кунанд. аз ҳамин ҳисоб онҳо мехоҳанд ки гӯё аз номи ягон компания чизе харидорӣ карда бошанду ҳамин тавр ба хориҷа равон кунанд. барои онҳо барои як рӯз як ИП ё ин ки як ОО, яъне ягон компания лозим аст ки онҳо ҳамин пулро равон кунанд. онҳо тариқи ҳамин расми паспорти шумо, чӣ хеле ки медонед, якчанд компанияҳо ҳастанд ки ИП мекушоянду ОО мекушоянду, ба ҳамонҳо равон мекунанд, яъне ИП ё ин ки ОО мекушоянд, ҳамон маблағро мебаранд, ба хориҷа равон мекунанд, баъдан маҳкам намекунанд онро. барои чӣ? барои маҳкам кардани ИП бояд боҷи давлатӣ супорӣ, яъне даводави зиёд лозим аст. барои онҳо ин чиз лозим нест. ҳамин ИП-ро мепартоянду мераванд, ё ин ки ҳамин ОО-ро, вале шумо бехабар. ҳамин тариқ аз байни 3 моҳ мегузарад ё ин ки 6 моҳ мегузарад, бояд ҳар 3 моҳ пас квартали отчёт супоред ки шумо инро намесупоред ва ҳамин тавр ҷамъ шуда мегирад, якчанд шояд солҳо мегузарад ва налог метавонад инро ба суд диҳад. суд чӣ хеле ки қайд кардан ба шумо якчанд мактуб равон мекунад, шуморо намеёбад. дар номи шумо шояд 2-3 миллион қарз дар налоги русия меистад. шумо вале бехабар, ё ин ки шуморо суд запрет мемонад, ё ин ки дар розиск метиҳад. рӯзе шуморо дар метро ё ин ки дар кӯча паспорти шуморо тафтиш карда мебинанд ки шумо дар розиск ҳастед ё ин ки запрет ҳастед, яъне шуморо суд ҷустуҷӯ дорад. баъд шумо хабар мешавед ки аҳволатон безеб аст, яъне дар номи шумо 3-4 миллион қарз аст. доказат кардани инро дар суд ки инро шумо намедонед, шумо накушодед, ягон оператсия накардед, кори осон нест. қариб 2 сол аст ки баъзе бачаҳои тоҷик даводав доранд бо ҳамин мушкилиҳо, вале ягон натиҷа нест. хуб дӯстон азиз, боз якчанд роҳҳои дигаре ҳаст ки яъне ба ҳамин монанд, вале ман ҳамаи инро дар ин ҷо гуфта наметавонам. ҷои асосии видео ҳамин аст ки барои бехатарӣ вақте ки аз шумо паспорт мепурсанд, мекушоед, дар ҳамин ҷояш беҳтараш бо як коғаз нависед. шумо барои вебмани равон мекунед, барои киви кашлог, шояд барои ягон намуди каршеринг, делимобил бошад, намедонам, дар ҳамин ҷо нависед, доред баъдан расм гиреду равон кунед. вақте ки рафту дар дасти мошеннико ғалтатам, инро агар вақте тоза кунанд, фотошоп буданаш маълум мешавад. аз ҳама роҳи бехатараш ҳамин, дигар ягон роҳ надорад. хулоса ин буд мавзӯи имрӯза. видеоро барои дӯстони худ фиристед, то онҳо низ хабардор бошанд. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр.
касоне ки бор доранду мехоҳанд ба ватан равон кунанд, ин форорро тавсия медиҳам. худо хоста бошад ба наздикии ватан мераванд. рақамҳо барои маълумот